ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. инак дӯстон, шаби гузашта хабар баромад ки Гуннар Нелсон ки бояд рӯзи 20 июл дар турнири UFC 318 баромад мекард, аз муҳориба зидди Нил Магни даст кашид ва акнун ба Магни рақиби нав дар кор аст. муҳорибаи онҳо бояд ки дар вазни нимёна дар карди пешакӣ баргузор мегардид. ва баъди баромадани ин хабар дӯстон, ҷангвари ҷавон ва бебохти тоҷик Самандар Муродов ба UFC ва матчмекери UFC Шон Шелби муроҷиат карда навишт ки биёед ин корро ташкил мекунем, ман тайёрум. ва дӯстон, бинед ки ин ҷангвари ҷавон доимо барои муҳориба тайёр аст, доимо дар формаи ҷангӣ қарор дорад ва тайёр аст ки муҳорибаҳоро зидди касе ки набошад, кае ки набошад ва дар куҷое ки набошад қабул кунад. лекин ҳозирашда мутаассифона UFC ӯро ба назар нагирифта истодаанд. аммо дӯстон, дер ё зуд ӯ ба UFC шомил мешавад. мо ба ин чиз боварӣ дорем ва ана ҳамон вақт UFC мефаҳманд ки чунин ҷангвари боистеъдодро ба назар намегирифтанд. ҳозир бошад дӯстон, Самандар интизори хабар аст ва мо шумо низ интизори хабарҳои нав мешавем. ҳиҷомаи бепул барои шумо. агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занен, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дару экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад зидди дигар чемпиони пешина Камару Усман ҷангидан мехоҳад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. дар ин вазн ҳар дуи мо аз ҳама номҳои калон дорем ва муҳорибаи мо бо Усман маъно дорад. ба назар гирифтан ки ман дар барномаи ӯ иштирок кардам ва байни мо аввал ҷанҷол ва баъд занозанӣ шуд ки ман ба Усман якчанд зарба зада ӯро маҷбур кардам ки гирья кунад. ӯ гирья кард, аз чашмони ӯ об рехт. шояд аз ҳамин сабаб ин барномаи онҳо набаромад. мо бо ӯ дар сатҳҳои гуногун қарор дорем. ман тӯли чандин муддат ӯро назорат мекардам ва бо ӯ ҷангидан мехостум, чунки медонам ки ӯ барои ман рақиби муносиб аст. дар муҳориба зидди Хоаким Бакли ӯ коре кард ки ғалаба осон намоид, лекин маро афтонида наметавонад, маро дар стойка зада наметавонад ва дар тобоварӣ аз ман гузашта наметавонад. ана барои чӣ ман фикр мекунам ки ӯ аз ин муҳориба гурехта истодааст. ӯ ҷанги осон кофта истодааст ва ба чемпиони вазни миёна визв дода истодааст, гуфтааст Муҳаммад. ва дӯстон, дар ҳақиқат Генри Сехудо чанд муддат пеш тасдиқ карда буд ки ӯ ва Камару Усман ба подкасти худ Билол Муҳаммадро даъват карданд, лекин байни онҳо занозанӣ шуд ва онҳо маҷбур шуданд ки ин барномаи худро манъ кунанд. топови ҷангвари вазни сабук UFC Педи Пимблет боварӣ дорад ки ӯ ҳамон ҷангваре ҳаст ки Топурияро фавран манъ карда метавонад. ман ӯро манъ карда метавонам ва бигзор ки одамон дар ҳоли ман ханданд вақте ки ман ин суханҳоро мегӯм, лекин ман сидқан боварӣ дорам ки ӯро фавран шикаст дода метавонам. ӯ ба муҳориба зидди ман баромада кӯшиш мекунад ки маро ба накавт равон кунад, аммо ӯ ин корро карда наметавонад. ӯ чанд маротиба гуфт ки маро дар якум раунд шикаст медиҳад, лекин вақте ки якум раунд ба анҷом мерасад ва ман ҳоло ҳам дар пойҳои худ истода бошам, пас ин чиз рӯҳан ба ӯ таъсир мерасонад, гуфтааст Пимблет. дӯстон, дар ҳақиқат бояд қайд кард ки кам одамон боварӣ доранд ки Пимблет зидди Топурия шанс дорад. танҳо худи Пимблет, дасташ ва мухлисони ашадияш ба ин чиз боварӣ доранд тамом. худи шумо дӯстон чӣ фикр доред? боварӣ доред ки Педи Пимблет Илия Топурияро шикаст дода метавонад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.